идомаи барнома одати баъд боз Абдусаттор Удбасарови 40 сола сокини деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро назди қонун сархам намуд. ӯ дар содир намудани ҷинояти дуздӣ гумонбар аст ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори ҳафтум мебошад. Ин навбат Удбасаров аснои тасарруфи моли калони шохдор дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов дастгир шуд. ҳамкориву алоқамандии аҳолӣ бо милитсия сабаб шуд ки дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дузди корозмудаву ашадӣ дар болои дуздӣ дастгир шавад. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 25 сентябр тахминан соати 21:30 ба вуқӯъ пайваст. шаҳрванд Удбасаров Абдусаттор Салимҷонович соли таваллудаш 1980 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз заминҳои хоҷагии деҳқонии Ҷаббор Расулов воқеъ дар деҳаи Баҳористони ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳия ду сармоли калони шохдор тасарруф карда ҳангоми ба роҳи нақлиётгард расидан аз ҷониби сокинони маҳаллӣ мушоҳида шуда ба милитсия дар хусуси ҳаракатҳои шубҳаовари марди бегона хабар дода мешавад. ба зудӣ ҳозир шуданд ба ҷои ҳодиса ва санҷиши ахбороти ворид гардида ифшо сохт ки дастгиршуда Удбасаров гову гусолаи ба шаҳрванд Анвар Саидмуродов сокини ҷамоати Гулхона тааллуқ доштаро тасарруф кардааст. وقتی که از طرف خوجان تو نوعی Ҷаббор Расулов خوندم این روی راننده گوهی تو بزر بستانه گرفتن و تو بگوهی طرف بزر اشراف 14 بگوهی پیاده آمده این گوه بستگی دو سر گوه شده کردن 3 سر بکرم یک تشکریه 2 سر دیگه شده کردن درون رفتن. шахсияти гумонбаршуда Абдусаттор Удбасаров ки пештар 6 маротиба барои дуздӣ суд шуда бори ҳафтум дуздӣ содир намуд, баёнгари он аст ки тарки одат карда наметавонад, вагарна ҷомеаи озодро гузошта макони маҳрумӣ аз озодиро такрор ба такрор ихтиёр намекард. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов натиҷаи ҳамкории аҳолӣ бо милитсия тавонист ҷинояткори ашадиро аз ҷомеаи осоишта дур созад. чунин таҷриба лоиқи пайравӣ аст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.